Яъне инсон бояд ба тоғут кофир шавад ва ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло имон биёрад. Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ба Нӯҳ ва ба дигар паёмбарҳо чӣ ваҳй дода буд? Дар сураи Наҳл мегӯяд: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Дар ҳақиқат мо ба ҳар як уммат пайғамбар фиристонидем. Вазифаи пайғамбарҳо, расулҳо чунин буд, ки онҳо мегуфтанд, ки أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, Аллоҳ субҳонаҳу ва таъолоро ягона парастиш кунед, ягона ибодат кунед. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ва шумо аз ибодати тоғут иҷтиноб варзед, дурӣ ҷӯед. Тоғут ҳар шахсе ки аз ҳадди худ гузаштааст, аз ҳадди худ гузоштааст, аз матбӯъ ва мутоъ даъвои парвардигорӣ кардааст ё розӣ шудааст, ки ӯро ҳамчун парвардигор ибодату парастиш кунанд, ё ин ки суханҳои ӯ монанди суханҳои Аллоҳ дар минбарҳо гуфта шавад. Яъне хулоса, дар шарҳи тоғут меояд. Яъне инсон бояд ба тоғут кофир шавад ва ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло имон биёрад. Ин суханро ҳамаи пайғамбарҳо мегуфтанд. Бубинед, ба ин сухан: أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, Аллоҳ таолоро ягона парастиш кунед, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, аз ибодати тоғут, яъне аз ибодати ғайри Аллоҳ таоло парҳез кунед. Ширк, тавҳид.